Формула-55 объявляет о запуске прогноза на Евро-2024. Теперь вы можете бесплатно сделать прогноз на правильное распределение турнирной таблицы и выиграть потрясающие призы. 5 смартфонов Redmi Note 13 Pro, 3 консоли PlayStation 5, 5 подарочных карт на сумму 7555 самани, 5 подарочных карт на сумму 10555 самани и наш главный приз — электромобиль BYD Song L. Не упустите свой шанс стать обладателем этих замечательных призов. Рустам Ятимов! дарвозабони тими миллии Тоҷикистон ва бошгоҳи истиқлоли шаҳри Душанбе Рустам Ятимов ба дастаи Растови Федератсияи Русия гузариш анҷом дод. Маблағи гузариши ин трансфер зиёда аз $250,000 амрикоиро ташкил медиҳад ва шартномаи мазкур бо ин тим то тобистони соли 2029 ба тасвиб расид. Рустам Ятимов бо мухлисону ҳаводорони худ рӯзи 17 июн пеш аз бозии истиқлол бо тими клуби марказии варзиш Артиш дар доираи бозиҳои даври 10 Лигаи олии мамлакат хайру хуш кард. Бояд бигӯем ки баъд аз анҷоми Лигаи чемпионҳои Осиё ва қаҳрамонии Осиё таваҷҷӯҳи дастаҳои дохиливу хориҷӣ ба Рустам Ятимов ба маротиб зиёд шуд. Қайд кардан зарур аст ки Рустам Ятимов дастпарвари тими Волгаи Нижний Новгород мебошад ва аз тобистони соли 2018 дар ҳайати Истиқлол ҳунарнамоӣ мекунад. Дар ин муддат ӯ бо тими Истиқлол қаҳрамони шашкаратаи Тоҷикистон, инчунин барандаи чаҳоркаратаи ҷоми кишвар ва суперҷоми кишвар шуд. Рустам Ятимов дар ҳайати Истиқлол 92 бозӣ анҷом додааст ки 39 тоашро бидуни сар додани гол пушти сар намудааст. Дар ин баробар клуби футболи Ростов дар сомонаи инстаграми хеш акси Рустам Ятимовро гузошта ӯро ба даста хайрамақдам хонданд ва барояш дар мавсими ҷадиди Премер-лигаи Русия бароро комёбӣ таманнун намуданд. Маврид ба ёдоварист ки дастаи Ростов феълан зери роҳбарии мутахассиси саршиноси рус Валерий Карпин дар мусобиқоти дохилии Русия баромад мекунад. Дар мавсими гузаштаи Премер-лигаи Русия Ростов баъд аз 30 бозӣ 43 имтиёз ба даст оварда дар зинаи ҳафтум қарор гирифт. Мавсими навбатии Премер-лигаи Русия 20 июли соли ҷорӣ оғоз мегардад ва Рустам Ятимов аз ин баъд шарафи ин тимро ҳимоя хоҳад кард.